барномаи суҳбати рӯз. салом бинандагони азиз, меҳмони имрӯзаи барномаи мо ҳастанд шоири халқии Тоҷикистон Гулназар Келдӣ ва суҳбат мекунанд мавриди мавзӯи бисёр муҳим арзиши суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар давлатдории тоҷикон. Хуш омадед. Ташаккур ки даъвати моро қабул кардед. Ташаккур ки шумо моро даъват кардед. Саломат бошед. Ба мо шумо маълум аст ки ҷумҳурии Тоҷикистон ду маротиба суруди миллии худро қабул кард. Ин ҳам бошад соли 1946 ва баъд аз соҳиби истиқлолии ватан соли 1994. Акнун суруди миллие ки шумо муаллифи он ҳастед моли мардум шуд. Бо сурудани он дар ҷаҳони мутамаддин ҳамагон медонанд ки ин суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон аст. хуб мехостем андешаи шуморо вобаста ба таърихи анамин суруди миллӣ шунида бошем. соли 1991 ҳамин ки Тоҷикистон ба истиқлолият расид, офаридани рамзҳои нави ҷумҳурии соҳибисолаи Тоҷикистон ба миён омад. мо бояд ки ин рамзҳоро аз дигар меофаридем ва шӯрои олии ҳамон замон, шӯрои олии замон қарор қабул кард ки рамзҳое офарида шавад ки ифодакунандаи истиқлолияти Тоҷикистон бошад, ифодакунандаи халқи бисёр қадимии мо бошад, ифодакунандаи орзую умедҳои гузаштагон дар онҷо таҷассум ёфта бошад ва орзуи албатта ормонҳои мо ҳам. соли 1992 дар иҷлосаи 16-ум вақте ки давлати қонунии мо, сохти конститутсионии мо барқарор карда шуд, ба вакилони мардумӣ, ба соҳибназароне ки дар он ҷо буданд, олимони мо, донишмандони мо муяссар гардид ки парчам ва нишони Тоҷикистонро қабул кунанд. аммо ба қабул кардани суруди миллӣ ҳеҷ имконият даст надод, зеро қувваҳои иҷодӣ бисёр пароканда буданд. ҳам оҳангсозони мо, ҳам шоирони мо, ҳам суруднависони мо бисёр ба ҳар шаҳру ҳатто ба кишварҳои бегона рафта буданд. аммо бо вуҷуди ҳамин нигоҳ накардан, ҳамон низомномае ки баробари ба истиқлолият расидаи Тоҷикистон қабул шуда буд, оид ба сохтану ба миён овардани рамзҳои давлатӣ амал мекард. ҳамин баъди соли 92, солҳои 93, 94 шоирони мо бисёр сурудҳо навиштанд. оҳангсозои мо бисёр оҳангҳои олиҷаноб офариданд. мо натонистем суруди миллиро дар вақти худаш қабул кунем. суруди миллӣ танҳо соли 1994 7 сентябр дар иҷлосияи шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар театри опера ва балети барои устод Аине баргузор шуд, ба тасвиб расид. онҷо аввал 5 сурудро шуниданд. онҷо ҳамасароӣ буд. хори академӣ ин сурудҳоро иҷро кард. баъдан 3 сурудро аз ин 5 3 интихоб карданд. аз миёни ҳамин 3 суруд мо он суруди миллӣ гуфта ки имрӯз мехонем, матни ман бар оҳанги Сулаймон Юлдаков ҷои аввалро гирифт. дар ҳамин марҳилае ки аз соли 92 то соли 94 то ба тасвиб расидани суруди миллӣ ҳайати доварон бисёр хуб кор карданд. ҳар вақте ки даста шеърҳо дохил мешуд бо оҳангҳош, инҳоро баррасӣ мекарданд. баъд овозсаии пинҳонӣ буд. аз ҳама муҳимаш ҳамин буд ки ин озмон пӯшида буд, касе намедонист ки ин шеъри кист. ҳамин суруди миллие ки мо имрӯз замзама мекунем, ман бо номи ношинос пешниҳод карда будам. ҳар замон ки ҳамин қадр овоздоҳӣ мешуду қабул мекарданд, ҳамон 5 суруде ки гуфтам дар театри опера ва балет дар ҳамон марҳилаи охир гӯш кардан, инҳо ҳамон сурудҳое буданд ки аз ҳама зиёд овоз гирифтанд аз тариқи овозсаии пинҳонӣ. баъдан
дар ҳамин иҷлосиё вақте ки эълон карданд ки ҳамин суруди панҷум ба мо маъқул аст, аз он панҷум балки ин сеюм шуда буд. се сурудро интихоб карданд. баъд ҳамон лифофаро диданд ки ин аз они ношинос аст. вақте ки лифофаи ношиносро кушоданд, дар дунё як лифофаи хурди дигар ҳаст ки дар он ҷо наистояд ки ношинос. вақте ки ҳамон лифофаи хурдро кушоданд, он ҷо маълум шуд ки ин шеъри ман буд. ҳамин сол суруди миллӣ 25-сола шуд. ин умри як ҷавонмард аст. ва ман орзу дорам ки ин суруд ба 100-солаҳо расад. зидории замонаҳо расидем, ба зери парчами ту саф кашидем. зинда бош эй ватан тоҷикистони озодимон. бигзор мо ҳамеша дар зери парчами ватан саф кашида бошем ва ин сурудро замзама кунем. ман орзу дорам ки замони тоҷикистони соҳибистиқлол мисли давлати Сомония 1100 сола мешавад. ва ман умед дорам ки ворисони мо, фарзандони шоҳистаи Тоҷикистон дар оянда ҳам ин сурудро замзама хоҳанд кард. умед мебандем монис. ва дар замони ҷаҳонишавӣ гуфтем бархурди тамаддунҳо вақти он расидааст ки наврасону ҷавонон огоҳ бошанд аз рафти анамин қабули рамзҳои давлатӣ. имрӯз суҳбат мекунем мавриди анамун суруди миллӣ. хуб, акнун мехостем фаҳмида бошем ки то кадом андоза оҳанги бастаи Сулаймон Юдаков қаноатманд кард худи шуморо? аз миёни рамзҳо бартарии суруди миллӣ он аст ки ин садои дили мост. шумо бо чашми худ набинедам ки фарсангҳои бисёр дуру дур инро мешунавед. дилатон мешунавад, худтон мешунавед, боваш меояд. ин бартарии ҳамин аст ки аммо дигар рамзҳоро мо бояд бо чашми худ бинем, ҷилваи масалан парчамро бинем. ман дар ёдам аст ки раиси иттифоқи оҳангсозон, яке аз оҳангсозони бузурги мо, Дамир Дӯстмуҳаммадов шодравон гуфтанд ки чаро мо ҳама оҳанги пештарро ҳифз накунем. аз соли 46 бо садо медиҳад ва ҳама медонастанд ки дар миёни ҳамаи гимнҳо гимни Тоҷикистон дар ҷои дуюм буд баъди оҳанги Александров. аз миёни ҳамаи ҳамин кишварҳо фақат Тоҷикистон гимни худро ҳифз кард, оҳанги гимни худро. Ӯзбекистон ҳифз кард ва Россия. аммо Тоҷикистон дар ин роҳ пешқадам буд. мо аввалин шуда аммо оҳанги худро ҳифз кардем. ман тасмим гирифтам ки ман дар ҳамин оҳанг шеър менависам, ҳарчанд ки ман пеҷ навишта будам. ман ба шумо бояд гӯям ки ҷои дуюмро ҳам ман гирифтам. ҷои сеюм насиби устод Лоиқ Шералӣ буд, оҳанги Фатоҳ Одина. ҷои дуюми ман ин оҳанги Зулфиқоров буд, Зайниддин Зулфиқоров. мутаассифона ҳамон сурудҳо садо намедиҳанд. вақте ки ман дафтари шеъромо кушода варақ мезанам, мебинам ки 24, 25, 26, 27 апрел навиштагӣ соли 94. ман омадам хона энциклопедияи советии тоҷикро ёфтам, моддаи гимн. онҷо ҳамаи гимнҳо ҳаст, аз ҷумла гимни мо ҳаст, аз ҷумла нотаи гимни мо ҳаст. ҳамон шеъри устод Лоҳотӣ ҳаст, чудат рӯз мадад намуд, бародарии халқисоят устувор шуд. ман аз рӯи ана ҳамин ду мисра сохтам. дар бораи ватан аст, дар бораи таърихи ватан аст, дар бораи фарҳанги ватан аст, дар бораи ифтихори миллии мост. баъдан ман ҳаминро сохтам. диёри арзманди мо ба бахти мо сари азизи то буланд буд. аммо намедонастам ки ба кӣ нишон диҳам, то вай бинад ки ҳамин матни ман ба ҳамин оҳанги Юдаков мувофиқ мебиёд ё не. ҳамин чизи муҳим ҳамин буд. ман хеле фикр кардам, тақрибан ҳамаи оҳангсозои мо чанддафъагӣ оҳанг офриданд. ман медонам ки Фатоҳ Одина чанд гоҳ оҳанг офридагӣ, худи ҳамин ин Дамир Дӯстмуҳаммадов чӣ қадар оҳангҳо навиштагӣ, Зулфиқоров чӣ қадар оҳанг навиштагӣ, оҳангҳои бисёре буд. баъд ман ҳамин донистам ки Лола Толис ки ҳозир мехост композитор ҳастанд, устоди консерваторияи миллии Тоҷикистон ҳастанд, ҳамон дар ҳамин корҳо иштирок надоштанд, ки ҳамсояи мо буданд. ман ҳамин китоби вай гирифтам,
энциклопедия онҷо нота ҳаст. ҳамин матнро бурдам, баъд ба ҳамо хонум нишон додам. Он кас пианониро доштан дар хона, фортепиано навохтам. ҳамааш дуруст омад, аммо фақат дар як ҷой як ҳиҷоз зиёд аст. зинда бош эй ватан тоҷикистони озодӣ, ман намегунҷад. баъд он кас гуфтанд ки ҳаминро дигар кандар кор. ман гуфтам ман ҳамин шеъра барои ҳамин нақарот навиштам. ягон роҳаш ҳаст. он кас гуфтанд ки ҳамин як ҳиҷоз зиёд мекунем. аммо ҷоҳе буд ки эрод гирифтанд. масалан дар ҳамон баъди дуюмаш буд ки барои нангу номи мо ту аз гузаштагони бенишони мо нишонаӣ. ҳамин хел будам як мисра ҳамин эрод гирифтанд. ин чӣ хел гузаштагони бенишони мо? гузаштагони мо ҳамтар бенишонанд. аммо манзури ман ҳамчун маълум он буд ки давлат набуд. манзури ман ҳамин буд. баъдан ки ҳамин хел баҳсҳо ба миён омад, ту аз мевези рафтагони мо нишонаӣ. ҳамин чӣ шуд? барои чӣ ман ба шумо гуфтам ки 24, 25, 26, 27 апрел? барои ин ки то ман пешниҳод кардана ин бисёр ҷойшо ман дигар кардам. нақаратҳои дигар кардам, то оне ки ба ҳамин шакл биёяд. то оне ки ман ба ҳайати доварон пешниҳод кунам. халқ ин матро дӯст дошт. 25 сол боз танинандоз аст. ман ҳамчун ки гуфтам умед дорем ки бо ба ҳазорсолаҳо мерасонем. умуман имрӯз ки масалан ҳамин эҷоди шумо муаррифгари миллат аст, то ҷои хурсандам ҳастед? ман ҳамон вақтҳои аввал рости гап ба васт меомадам. ҳозир манам мисли шумо. ин дигар моли ман нест. ин моли миллат аст. дар ҳар куҷое ки сароянд, манам ҳамраҳшо месароям. аммо баъзе лаҳзаҳо ҳаст ки ҳамна эҳсос мекунад ки муаллиф шумо дар кадом ҳолат. масалан ман аз кӯча мегузарам ки кӯдакчаҳо бозӣ мекунанд, бо мошинчами ё хок бозӣ мекунанд, ё духтарчаҳо лухтак бозӣ мекунанд. баъд мебинад ки ҳамин суруди миллия замзама карда. ман ҳамаи истода гӯш мекунам ки чӣ хел месароянд. ана ҳар вақт муаллиф будани ман маълум аст. ман ҳамин як рубоие карда будам ки эй халқи азизи ман, саломат бошӣ, парвардаи номусу шарофат бошӣ. аз ҷон гуфтам суруди миллии туро, то ҷур ба ҳам бошу миллат бошӣ. аҳсан, ташаккур. мо бояд ки бо ҳам муттаҳид бошем, ин ватанро обод кунем. ҳамчун ки халқ мегӯяд аз як гиребон сар барорем, баъд миллати ҳақиқӣ мешавем. солҳои бисёр мегузаранд. ман ҳамин гаштиву баргашти худам такрор мекунам, ё ягон кас мехонад гӯш мекунам, мебинам ки баъдан ин маъноҳои таҳтонда ҷурӯ мезанад. вақте ки ман гуфтам ки зидории замонаҳо расидем, ба зери парчами тусаф кашидем, мо кай хел парчами баланд доштем. мо дар зари ин парчам ба 30 солагӣ расида содем. ҳоли мо дар зари ин парчам ҳамтар роҳҳои бузург сохтем, ҳамтар туннелҳо сохтем, ҳаматар ин боргоҳҳои нур сохтем ва 2 агрегати бузурги роғон ба кор даромад. вақте ки президент дар сари сукони булдозер нишаста 2 соҳили вақсро ба ҳам меоварданд, сангу шағалу хокро якҷоя карда, онҷо миллат буд. дар онҷо тамоми таърихи пуршарафи мо буд. дар онҷо ғурури мо буд, ҷасорати мо буд, қаҳрамонии мо буд ки президент дар худ таҷассум карда ана 2 соҳила ба ҳам пайваст ва ҳамеша дар ҳамин садои булдозер ба гӯши ман суруди миллӣ мерасид. ҳама ҳамин рамзҳои давлатӣ вақте ки чароғҳои роғон дар гирифтанд, ҳазорҳо парчами мо онҷо парафшон буд. онҷо нишони давлати тоҷикистон буд. ҳама ҳамин дар якҷоягӣ тоҷикистонро ба имрӯз расонданд. ва мо дар оянда боз тоҷикистони зеботар месозем, бузургтар месозем. тоҷикистоне месозем ки дар ҷомеаи ҷаҳонӣ манзарати бузургтар дошта бошад. мо тоҷикистоне месозем ки фарзанди тоҷик дар ҳар ҷое ки бошад ифтихор кунад. ва мо бояд фарзандое тарбия кунем ки дар ҳар куҷо бошанд ифтихори тоҷикистон бошад.
дуруст аст, ташаккур. Акнун бибинед ки ин суруди ҷовидонӣ аст ва ҷовидон мемонад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида ба 25-солагии Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар як чорабинии мутантан зикр карданд, ишора карда гузаштанд ки бояд суруди миллӣ минбаъд дар тамоми чорабиниҳои сатҳи ҳукумат ва дигар мактабу муассисаву коргоҳҳо зинда сароида шавад. Ин ҳам бошад анамин иқдом маҳз аз ҷониби кӯдакону наврасон пиёда карда шуд дар муассисаҳои таълимӣ. назари шуморо мехоҳем фаҳмид. Президент гуфтанд ки ин суруди миллӣ танҳо барои бохча нест, барои мактабачаҳо нест. Инро бояд ҳамаи мо донем ва зинда сароем. вақте ки президент дастро барои сина монда суруди миллиро зинда хондан, баъд дидем ки тамоми зал зинда хонд. Ман дар бисёри вазоратҳо суҳбат мекунам, аз ман мепурсанд ки ин инқадр чаро душвор навиштед. ман ҳеҷ бовар намекунам ки ин матн душвор аст, чунки аз кӯдаки 2 сола сар карда ман дидам ки кӯдаки 2 сола мехонам, кӯдаки 3 сола мехонам. хеле хуб шуд ки ин гуфтаи президент дар тамоми гӯшу канори Тоҷикистон ҳамовозӣ пайдо кард. пеш аз ҳама омӯзгорону шогирдони ин вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон як ташаббус нишон доданд. гуфтанд ки мо тамоми дарсҳои худро, машғулотҳои худро бо суруди миллӣ шурӯъ мекунем ва онҳо ҳамаи чизро исбот карданд. ва ман мебинам ки аз сӯхт инро якбора дастгирӣ карданд. мебинам ки аз хатлон, мебинам ки аз ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ҳам, тобеи марказ ҳам ин чизро дастгирӣ карданд. ман гумон мекунам ки ин бисёр хуб аст. замон фарзандони мо ба ҳар ҷое ки раванд ин сурудро хванда метавонанд. ва ман мебинам ки ҳамон варзигароне ки ғолиб меоянд ва суруди миллӣ навохта мешавад, партияи мо афрошта мешавад, мебинам ки онҳо месароянд. ман мебинам ки футболбозони мо ин корро мекунанд. ман мебинам ки ҳамон бачаҳое ки ба олимпиадаҳои гуногун мераванд иштирок мекунанд, вақте ғалаба карданд ин сурудро месароянд. хулоса ҳамин аз шарофати истиқлолият аст. мо истиқлолиятро ба даст овардем, мо соҳиби ватани худ шудем, соҳиби қисмати худ шудем, сарнавишти худ шудем. саломат бошед. ташаккур барои суҳбати гарму самимӣ. ташаккур ки даъвати моро қабул кардед, омадед ба телевизиони Баҳористон ва шумо тавонистед ки бо эҷоди худ дар сафҳаи таърих бо ҳарфҳои зарин нақш бубандед ва мо низ умед мебандем ки ин ҳамин суруди миллӣ дар солҳои баъди садсолаҳо ҷовидона мемонад ва мо низ мегӯем ки зидурии замонаҳо расидаем, ба зери парчами тусаф кашидаем. зинда бошад ватан, Тоҷикистони озоди ман. бинандагони азиз, барномаи навбатии суҳбати рӯз буд. боқӣ саломат бошед. барномаи суҳбати рӯз